Аввалин просмотр, аввалин коммент, беҳтарин канал Сарбаланд бошед. хоҳари қадрдони ман. Ва алайкум ассалом. Акай Бакриддин, чӣ хелен созен? Саломатиҳо хубай акаҷон? Камнамоен? Рамил якум лайк. Раҳмат ҷонум барои лайкот. Салом. Ва алайкум ассалом. Хуш омаден амакаса дӯстони азиз. Акай Бакриддин чо карден? саломатиҳо аҳли оила хубанд? Худатон хубед хоҳари азиз? Шукронаи Аллоҳ. Акаҷон соз аз шумо пурсем. хонагиҳои шумоям ҳама каса созанд? Саломатиҳошон хубай? ман ҳамин рӯз каме озод шидам аз кор. Серкорем ба фикрма ака. танген ворӣ омадам гуфтум я лайк я коммент шам, лекин нашидам. Ҳеҷ гап не Рамилҷон. ҳамон якум лайк якум коммента қабулай. дар радио бо мардум суҳбат кардан душвор. Фаҳмо акаҷон, фаҳмо. Соатҳо буд шиданг акай Рустам? акам чаққуни бад будай мега. Ҳо акамон чаққуна. шаб 3 соат эфири мустақим доштам. барномаи оилавӣ буд. ҷанг шуд дар эфир. Эфири мара бинен шумо дина акай Рустам. Дина 3 соат гуфтум иқа хоб кунам. эфирам ихе пауза дамондум, безвук кардам, хоб рафтам. кадом ҳаромаш омадай тоба кардам. номуша алиш кардааст, нахтак мондаасту 24 дизлайка монда рафт. яъне тоба ҳайрон шидам. жизнь в деревне. Салом. Ва алейкум ассалом. хуш омадӣ Садриддин. Рамил Файтов. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Кӣ ҷанг кард акай Рустам дар эфиртон? алейкум салом акаҷон. соатҳои ман буд нашуд 3000 соат. хай зур ку 3000-ам хела шида акай Рустам. дар радио занҳо байни ҳамдигар. фаҳмо. ассалому алейкум апаҷони худам. ва алейкум ассалом Абдусамадҷон. хуш омадӣ хоҳари ҷун. фарзандот чӣ хеланд? созанд? мардакат соз? ҳама каса созен? рамил Файтов. саломатиҳо аҳли оила хубанд? дар каналҳои ман меҳмон шавен. Сладкий уголок. 3 лайк. Салом алейкум апаҷон. Чӣ хелен созен? Саломатиҳотон хубай? ҳазор раҳмати калон барои лайкотон. дигаро лайкотона фаромӯш накунен. апа чӣ қайза худаша пас задестай дар пеши нури калбон? намедонам Абдусамад кай? раҳмат акаҷон ҳама соз силка монен мега. 1.5 моҳ боз 3000 соат истодааст. фаҳмо.
эфир мекунед, соат надодаистай? Шукри Аллоҳ, назаб ҳама ба шумо аҳли хонавода чӣ хел? Худоро шукр нас Абдусамадҷон. ваалайкум салом. Хубин хоҳарҷон? Шукронаи Аллоҳ. мо соз. Худо ҳама вақт соз бошен. ман ҳамин пасудома шушта баъд эфир кардани будам. чорум лайк рецепти. Салом. Ваалайкум ассалом. Рецепти чӣ хели сӯзи ҷонум? Саломатиҳо хубай? Фарзандакот сӯзанд? хушомадӣ. тахмина эфир накардам. Чӣ қадар вақт боз? Дина буд, рӯзи пеш буд. Ман нав эфирра сар додам, ки шумо ҳам сар додин эфирра. Ман дар чиш омад? Барои ки ман зангулаш қатъи мондагиам ку. Баъд рафта натонистам. Абдусамад. ҳозир Нури Калбон дар эфирраш айзару хушомадӣ. хуш наомадӣ. Бепою қадам гӯяд бисёр айза тавалло кардеистай. Лайка биқа пенапа. Раҳмат ҷонум барои лайкҳо. Ман шумода обуна шидагӣ будам акаҷонам, мегарамил. Апа шаб эфир буд то саҳара. Саҳар ютуб блокировкаш кард. Жалоб омадай. Ви 9 соат зиёд эфир кардан мумкин нестай ба фикрам ки. Жизнь деревне. Соз, шукри Аллоҳ. Шумо созен апа. шумо беҳтарин инсони тахмина. Ҳазор раҳмати калон акаҷон. Аки Рустам силкатона партоед, мега Абдусамад. Абдусамад акаи Рустама Майхуҷанд мешаванд, дастгиришон кун. Эфирҳои зур дора ака. Апаҷонам хай шумода суҳбатҳои хуб. Ман рафтам. Куҷо мерай ҷонум? Наомадӣ ку? Абдусамад Ахуҷандми? Ҳо, Айхуҷандай. Пирашкӣ кадестам, дина шавҳарам дар 10,000 картошка харидиян. Иқа пирашкӣ кунам. Ҳо, иқа пирашкӣ кун ҷонум, баъд иқа биёр, ки одамомам гушна намонанд дар эфир. Майли? дар зиндагӣ ҳама вақт босабр будан лозим, зеро нафароне ҳастанд, ки бахилу дурӯғгӯ қаззобанд. Дурӯғгӯю қаззобанд. Ҳо, рост мегӯед. Бахило бисёрай. гап нест, шумо ҷои чой монен, пирашки айноми хоҳарат. Гап нестай. Рустами Бакриддин, шидам шавен шумо мега. Мамо Осия, салом. Ваалайкум ассалом. Хушомадӣ мамаҷон. касе ба худомадам иқа ғайбат дорад, гӯшои чапам та ҷӯшидаистае.
шашум лайк. Раҳмат ҷонам барои лайкот. Хуш омадӣ. хуш бошен, саломат бошӣ. абдусамад, шумо куҷо шидед? ҳама каса хуш омадед. Саломат бошин акаҷон. манама телефон шуда па фаҳмо. имрӯз оддӣ хена чи апаҷон мега ҳо хонадаям. пага ба фикрам шавай кор мерем. Ман шав кор нарафтам. Садриддин дина гуфта буди ош карда истем, оша видеоша мепартом, напартофтаи ку? ҳа аз хуҷанд, мега Абдусамад. рецепте рафт ба фикрам. чӣ шуд тахмина дар эфирот 24 дизлайк шуда? охир нақл кардам, гӯш накардин акай Рустам? ай куҷои хуҷанд Абдусамад? Абдусамад ассалому алайкум. силкаи акай Рустам дар боло закрепить кардагай. Касе обуна нест, обуна шавен, акара дастгирӣ кунен. акай Рустам дина эфира гирён кардаму беззвук кардам, хов рафтам. Яки мехезам, ҷанга мебинен дар эфир. разбора мебинену, дизлайкора мебинену. гуфтам хай ҳамин дизлайкам пешрави каналай. акай Рустам қаллобон 24 дизлайк мондаанд мега. акай Рустам ассалому алайкум. чӣ мақсад доранд ҳамиҳо? мега намедонам. фикр мекунанд дизлайка мемонанд, канали моро маҳкам мекунанд ки хато мекунанд. аз Гулистон. Абдусамад саломатиҳо, аҳли оила хубанд? худатон хубед? тоба кӣ монда бошад 24 дизлайка? я одам монда наметона мега 24 тараку мега метонад чи ба худо гӯшом кар шидӣ. хоинои эфиранд онҳо мега. метонанд чи ба наметонанд? мамосия я одам метона амиқа монда. эфири ман ҳамаш диз доранд мега. шашум лайк. раҳмат барои лайкот азиза. хуш омадӣ. шукри алло хубам акаҷон. шумо чӣ хел? Абдусамад радиои моро гӯш кунед. мавҷи 107.5. раҳмати калон.
8 лайк бо мегирезӣ ҳа па мега. охи да эфирит пушти мора нагирӣ хо мегирезим чӣ кор кунам? нагирехтам ай ноширгӣ корот ҳами қаис додам. ман дига ғайр аз эфирода гаштан кор надорам. калбон хуш омадӣ. ҳама каса дастгирӣ кунед канали маро. ина касе акаи Рустамда обуна нест, обуна шавен, каналош беҳад чиҳои зур доранд. чӣ буд акаи Рустам? эфирои ба мазмун. нури калбон ба худо як гап мезанӣ ки ман худи тия кушта бошум тоба мегам. салом алейкум, ман омадам, хуш омадӣ. ва алейкум ассалом. фаҳмо созапам, значит мо бекор будем мега. ту кор дай, бира кор кун. ай гапои ютуб ҳичи фоида нест. ман обуна ҳастам мега. ҳози я минут. рустам дар таҷикӣ чӣ хабара мега. мусо ман дар комментат нависта будам. ман оиладор гуфта ту бо мегӯй ки маро фиреб кардӣ. гап дошта бошӣ ба худам гӯ, дар эфиро маро гам назан. мусо мегам ҳеҷ хабар не. ҳозираш ба озодӣ барои 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон омодагӣ. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом нахтак. ба ҳама апай тахминасозӣ фасонаки худора шукр соз. нуҳум лайк салом мега биринҷ. ва алайкум ассалом биринҷ. азизам, ман медонистам чида пеш ҳар рӯз гап мезадем.
даже мана гуфта будӣ дӯст медорам. Дар эфирои Садоқат мана мекофтӣ я умр дина ҳамиқа навистума ҷавоб надодӣ. Аққуратам мекардӣ. Мега Муссо. Бо Азиза ҳамиҷай мега. О. Тоба мега. Ту аҷинача гӯӣ ҷавоб наметиҳам мега. Азиза ман ай ту хеле жда надоштам. Ба худо гапат надорам нанавистига мана мега. Биринҷаш ки бо мега. Ба фикрам нури калбонай. Азиза созай ман намебинам мега. маънои аҷиначаи хушрӯча ман ай дӯстдорира хелид мегуфтам мега. тахмин ин эфири ту мегаҳо. ман киюм ки мега 1 кило биринҷиш метиҳам. ман медонам нури калбон. Муссо мега ки нахтак чида дина Азизара аққурат кардай бо гуфтӣ ман Муссоам. Майлаш тахминан ман дар радио барнома дорам боз меоям. Майли хакаи Бакриддин барори кор шумода. Хушомаден. Минус тиҷӣ салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Минус тиҷӣ хушомадӣ додарҷон. сози хубӣ. ман даром ё не? Ман танҳо аз ту иҷозат мегирам. агар надаро гӯӣ ба худо қасам умуман намедарам. тура кӣ надаро гуфта истаи Азиза? Хушомадӣ. Чӣ ба не? Ту меҳмони маӣ. салом алейкум. Ва алейкум ассалом ҷаҳонгир. Хушомадӣ. созин хубин ҳама каса. Худора шукр соз минус тиҷӣ аз шумо пурсем. Азиза мега ки Муссои девона вай нагуфтааст. Минус тиҷӣ сози Ҷаҳонгир. Ҷаҳонгир салом алейкум минус дӯстам. Алҳамдулиллоҳ нағз раҳмат. Худо ҳама вақт нағз бошен. дӯстони азиз админкаро нороҳат накунен. Раҳмати калон акаи Рустам. Хушомаден. Э Муссо темаи динагира накушо. Вай нахтак набуд. Кадоми як хиёнаткор буд. Тахмина аҷинача номи мина я намуд хушрӯ мегӯй дил ҷигарам мереза. Нафаҳмидам. шумо чӣ хеле? Худора шукр соз Ҷаҳонгир. биринҷ Азиза Муссоро фиреб кардеси бо мега. ҳамон одам нахӯтак шуда ҳақорат кард. Ман гуфтам ту чапӣ бо ман мабодо бо ту набошӣ гуфтам. Азиза мана мегӯй мега Муссо. Азиза мана мегӯй эфир дроира ай ту иҷозат мегирам мега. Апай тахмина вай одамо
омадааст ку дастгирӣ кунен охӣ мега. Кӣ омадааст ҷаҳонгир? Нафаҳмидум ҷаҳонгир. дили ҷигари ту Мусо ба ҳама мерехтай. Тура кам гуфт азиза ҳамо кадоми буд мега. Не Мусо азиза не просто номи мана хушрӯ мегира. Чап кеси админ чӣ хӯрдаисти? Мега бодирин хӯрдаистам. Хлеб қатӣ. Нав одамо. Ку одамои нав? Биринҷ то ба одам ин хел намешавад. Чӣ ба ин хел мега? Шамшер салом алейкум. Ба девона ҳишёр. Ва алейкум ассалом. ҳушёр хуш омадӣ. Ман биринҷ нестам, ман калбонам азиза. Ба худо ози агар номта намегуфтӣ чор намекардам биринҷ. Ман гуфтам бо динагӣ меҳмоном омадай. Апай тахмина ба овози баланд бугӯ ки кадомеда гап дора айноми ман наган Аллоҳ хоршон кунад. О ина шинедена? Якум дизлайк апаҷон мега. Раҳмат барои дизлайкот. Агари не ту худат будӣ ҳамон нахта калбон мега. Апай тахмина то 23 июля 1000 шавм мега. Рӯзи 23 июл зан мегирӣ чӣ? Мусо ай гапи бисёр да ку ина ҷаҳонгир да обуна шав ба 4 каналош тада обуна мешава. Апашка 12 лайк. Раҳмат барои лайкот. Шамшер зодрӯзи ман. Оҳо зур. Насиб мешай. Ту бугӯ тахмин ман ҳамин подписчикои ту ба чӣ бадӣ кардам? Як пурс мега. Азиза дида наметавонанда тура барои ҳамин. Ҷаҳонгир чӣ ба механдӣ? Худо зана ҳамо одами ҳақорат кадай да тура азиза. Ман то ин дараҷа беномус нестам. Ҳамон рӯз ман ҳам қатъи ту будам ку эфири нахуд рафтем ку пачақ мега. Карочи ман рафтам дига эфирро намедорам. Каналма удалид мекунам. Бора давша даҳанам ов шикоид нахӯр админ. Овози ҳамин чим рафтаиста хӯрдаистам. Азиза чӣ ба набошад калбон боз мегӯӣ ки ӯ кам гуфт туя. Ҷаҳонгир чӣ ба мега. Аҷиначаҳоя фаромӯш накунӣ Мусои аҷина мега. Давша овозиш усубеста бӯи хлеб омад мега.
рост мегум азиза охи хита гирифтай. Азиза се рӯз шид фиребам дорӣ, баъд навис мефаҳмӣ. Чалаласар. Азиза дига нанавис. Мана чанд борот гуфтам, ман гапат надорам, дина фаҳмидимат чӣ хелии. Админ саҳар завтрак накардам, гушна шидам, чапсап кадеси, мега хай ина намекунам. Ҳамин нони қоқма бихӯрам агане. Хай ҳамада худо нигаҳбонтон. ҳози говмона битим миём мега. Ай, и кияи ман нашнохтам. Шамшер ки буд? Савзи боша ин? Ви гов мега. Аслаш ту дина дар куҷо нависти Мусо, ки ман надидам, мега азиза. Не, ман Беҳрӯз будам, мега. Ту ҳам чанд канал дорӣ агане Беҳрӯз? Калбон чалаласараш чиай, мега. Салом ғарибо. Ваалейкум ассалом. Бринҷ ажина маънош азиза, мега. И димбор и эфир миём, мега. Дуюм бор. Фаҳмо. Беҳрӯз ина омад. Ман хиёлами Беҳрӯзи калаин. Ки Беҳрӯз да иҷаҳай? Ман и кия Беҳрӯзам, мега. Шамшер мега ман Беҳрӯзам, намедонам. Ман фикр кардам и туӣ. Ман дига Беҳрӯзам апашка, мега. Фаҳмо. Фараҳноз бо шу кард бинен ку, мега. Кадоми Фараҳноз Беҳрӯз? Хай набоша ман калазардора об битим бо миём, мега. Гап нестай. Мега намехӯрам бо мад хӯрдисти админ, мега. Охи ту гуфтӣ ман говма об метим. Ман хиёл кардам ту рафтӣ бо хӯрдастам. Ҳеҷка гап намезана. Ту гонаат охи, мега. Ҳа. Ҳамон Фараҳнози қошои найза дора ку кал, мега. Ҳа. Рӯли велика мегӯй. Кали азиза гирифти номер, мега. Феъли безеб дорӣ. Ман айту хеле боварӣ надоштам. Ман духтареро дӯст медорам. Чизеш бугум ҳамӯ кора куна. Ай гапам наброя. Ба ягон кас гап назана. Афсӯс, мега. Охи Мусоҷон як гапҳои гап мезанӣ ба худо, ки як гапҳои гап мезанӣ, ки ира бин охи гапота. Дар ҳамин эфири падарланат ки зан меёфта, ки зан мегира. Охи як гапҳои гап мезанӣ. Тоба ман дастройка дам. Просто шӯхӣ кардам, гов гуфтам. Фаҳмо. Хай ҳамада худо нигаҳбонтон. Майлаш хай Шамшер. Худованд нигаҳбонат боша. Хушомадӣ.
Мусо ина азиза дӯст медорад. Боварш кун шу надорад. Мусо ба худо мурамо аз ту халос шавам мега азиза. Мусо мега хаб кун изом натӣ мега. ҳозир дар эфири Калбон рақибара гап дода иста будӣ. Бо иҷа биёи хелӣ бугӯ. Калбон Мусо медонед ман шу доштанамам мега. Мусо мега азиза. Калбон мега Мусо азиза духтари каттай бовараш кун мега. Салом. Ваалейкум ассалом минустиҷӣ. Созен хубен? Худоро шукр соз. Калбон мега қавртам меканам мега азиза. Инҷа чизе гап? Гӯё мега ман завтрак нахӯрда бошум. Саҳарӣ ҳичка гап намезана қатӣ мега. Чӣ ба кӣ минустиҷӣ? Ина Ҷаҳонгир гап зад. Ман саломоту алейк гирифтам, хушомадид кардам. Бо ина мегӯм хушомадӣ гуфта. Азиза пачақ мачақ будай ку мега. Хайр дар паноҳи худо бошен апай админ. Мерай минус. Дар кадом эфир будром ҳамӯ ҳаст мега. Ҷаҳонгир созӣ братам мега минус. Ҷаҳонгир нест. Ман бирафтам. Хуш бошӣ биринҷ брат мега. Минус чӣ ба эфир накардаистӣ? Азиза дута шо мекунӣ мега. Тоба астағфирулло бугӯ Калбон. Эфири эрониҳо мерам, ай эроно намонам. Минус биринҷ обуна шав агар малол нашава мега. Биринҷ нури Калбонай. Агар бишносӣ агар минустиҷӣ. Хай пай тахмина ман рафтам. Телем заряд надора. Майли хай. Биринҷ хушомадӣ. Абдусамад эфир кун гуфтин эфир кардам худатон нестем ку? Ман бирафтам эфири эронӣ ё ай ҳамон намонам мега. Ай ҳамон намон бира Мусо. Ҳаваё намедонам Мусо чӣ хеле одамайда? Буфаҳманд туям раҳ наметиҳанд. Бизӣ ҳамада бизӣ мекунӣ. Апай азиза мега.
خدای вӣ то ба пай тахмина гуфтанӣ будам мега. бизӣ ҳамада бизӣ мекунӣ. чӣ мегӯй? Нафаҳмидам. ассалому алайкум. созен хубен? ҳамакаса хаста набошен. рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. ва алайкум ассалом. робияҷон чӣ хеле созӣ? саломатиёт хубай? фарзандот созан? чандум лайкай мега. ман намедонам. хуш омадӣ робияҷон азиза. калбон ҳурмата худат ба нигоҳ дор. апаҷон сози хуби фарзандот созан иншоаллоҳ. худоро шукр ҷонум соз айта пурсен. чӣ ҳол дорӣ робияҷон? охи ҳамара мегӯй ки калбонай тахмин мега. ҳа охи ту гуфтӣ ман калбонам. баъд чӣ? ту ҳам балочаи чанд канал дорӣ ҳами худа? соз раҳмат апаҷон. хуш бошӣ апаҷон. саломат бошӣ. бахшиш азизам. ман тира нагуфтам. ман тудам гап назадам. фаҳмо. деволи намкаш мега. ба худо ҳамаи эфирам дилам монда се товба кардам. салом алейкум ба ҳама созен ҳама каса. ва алейкум ассалом иброҳим тиҷӣ. хуш омадӣ ҷонам. фарзандакот созан? ҷаҳонгир минус шукрона аллоҳ мешавад. худатон чӣ хелен? робия хона даи корама нимкола кардам. иқqa суҳбат кунам вақтам хуш шава бо апаи кором шавам. кори беҳтарин робияҷон. фарзандот хованд бедор? чӣ апаҷон мега? калбон ту ҳам душман шудӣ мега. шукр созам. худо ҳама вақт соз бошӣ ҷонам. салом дугона. хуш омадӣ. минус салом алейкум апаи робия созен хубин апа? минус тиҷӣ гапи мара ҷавоб надода буромада рафтӣ? гуфтум ки эфир накарда истӣ. кай эфир мекунӣ? хуш омадин иброҳимҷон. сози ҳамном. ҳамномат ки айдаи ҷа иброҳимҷон тиҷӣ? ҳавай бачата ман чашм кардам ба фикрам. ҳами қа нигоҳш мекунам. иққа бачаи хушрӯакае. ҳами қа ситорагармакай бачат. не бас дига эфир намекунам апа. чӣ ба минус тиҷӣ? соатот пур шид? апи тахмина чӣ ба нест кардед подписчико наминамуд ку? ҷаҳонгир баҷо кардам. чашм дуромада истай. таам баҷо ка. раҳмат иброҳимҷон. ман ҳамном мега. фаҳмо. касала иброҳимҷон админка. агане ман худам чашмиш кардам. ай нигоҳ кардара. ҳамномам робия. фаҳмо. хай худо шифои комилиш тия бачаҷона.
охи эфир мекунам, баъзе одамо мия асабо вайрон мекунад, силка эфирша дар эфир мепартоя. Эфир дар силка партофтан мумкин нестай ки минус тиҷӣ? Агар намегум ки ина таҷмаъмара бин, бисту чанд ҳазор подписчик дора, ҳава ягон инсона ключ наметия. Мегум ман чӣ кунам, ключора бигирам чун? Соз Раҳмада Пиробия мега. Ман ҳам нест мекунам мега. Чанд рӯз шид тасб карсод. Ҳозир ҳама хелае ки Иброҳим Тиҷӣ Робияҷон. Не силка эфирша дар эфир мепартоя. Мега биен эфир дорум. Тоба. Бахило бисёра нохи минус Тиҷӣ. Динагӣ дизлайкҳои мара дидӣ? Ключоя гирен ҳеч ки намебияд эфир. Чӣ ба? Охи таҷмаъмара бин, бисту чанд ҳазор дора, ягон инсон дар ключ наметия, бо ҳами қаодамаш бисёрае ки. Ман душмани ягон кас нестам. Дӯсто ба худои хел фикр накунед. 16 лайк. Салом алейкум ба ҳама. Ва алейкум ассалом. Тимур 88 хуш омадед додарҷон. Раҳмат барои лайкотон. 17 лайк. ва алейкум салом акаи Тимур хуш омаден. Ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Духтаро видео кадомера надида бошум бахшиш. холиншувӣ омадам ҳавли хонаи очам корома сабуктар кунам. Ҳаматона хабар мегирам иншоаллоҳ. Гулчера чӣ хели созӣ? Саломатиё хубай? Фарзандакот созанд? Хонагиҳотон ҳама соз? Майли хай. Раҳмат апам. Саломат бошӣ Тимур 88. Апай Абдусамад сози хубӣ мега. Ку Абдусамад? Иқа азизаи калбонам усо тема доранд мега. Намедонам Абдусамад. Гулчеҳра сози хубӣ? Не оли соатон буд нашидай охи мега. Шукр худо нағз Робияҷон мега. Минус Тиҷӣ и дизлайкҳо ҳечи каналда зарар надора ҳа? Дина ма да кадом худозада 24 дизлайк монда вақти ман хоб буданам да тоба кардам. Минус Тиҷӣ. Саломат бошен акаи Тимур. Биринҷ кияй мега Робия? Биринҷ Абдусамад барои ӯ гапотон мега. Не дизлайки чӣ намекунам. Биринҷ кияй? Биринҷ ҳамҷа биринҷ калбонам Робия апам мега. Ваҳ тоба 24 дизлайк. Иброҳим Тиҷӣ дина хов кардам кадом ҳаром номша алиш карда омада духтарорам қағам дода ҳақорат кардай чӣ кардай гапҳои дар дунё туғри намегира ҳаваёра гуфтай. Баъд ҷанг шидай дар эфир. Ман ховам ба худо хестам мебинам ҳайрон шидам. Кадом гапон калбон мега. Калбонам Робия апам. Ваҳ тоба 24 сарбаланду хона обод бошен ҳама каса. Рафти минус Тиҷӣ? хуш омадӣ додарҷон. бори дигар рӯз ба хайр. рӯзи шумоам ба хайру шодӣ боша акаи Рустам. Чӣ ба ако дизлайк мемонанд мега Робия? ай бахилишона Робияҷон, ай бахилира дида ки наметонанд ба дизлайк мемонанд. Мебинанд ки канали ман пеш рафтаистай, ура сухташ гирифтай. Мефаҳмӣ? Барои ҳавай. ҳаволаи бад бар худо ба худо. Ман ҳаволаи ҳаваи одама худо ба супоридам.
набошад ман тема калом Абдусамад раҳмат апам бошӣ мегам. Абдусамад, шумо имрӯз кор доред? Ман омадам. Ай, чӣ ба эрониҳо сирт кардам Мусо. Дар канали ман меҳмон шавен. Касе ина акаи Рустам обуна нест, обуна шавен, дастгирӣ кунед, дастгиритон мекунам. Ҳай дил ниятшон бад будае мегаҳо. Ё бисмиллоҳ админка апаҷоном сози хубӣ иншааллоҳ. Шукрона Аллоҳ мо соз. Ваалейкум ассалом. Садои Зарафшонӣ додарҷон биё хуш омадӣ. Акаи Рустам прямой эфир шуд радио мега. 17 лайк. Раҳмат барои лайкот. Зарафшонӣ хуш омадӣ. Садои Зарафшонӣ салому дуруд. Акаи Рустам кай эфир мекунӣ мега Мусо. Ҳамин дизлайк монад Мусо набоша бо дар эфири акаи Рустам. мо туро ягон бор намебинем ку Мусо. Не ҳоло барномаи сабт меравад. Калон питчинг дорӣ мега. Калбон питчинг дорӣ мега. Бо дархости мухлисон албатта мешавад. Ман ба дигари каналам эфирҳои ӯ медиравам мега Мусо. Апаи тахминан чанд канал қатъи медиром, дастгирӣ мекунам, ту бо баъд мебинимо бошӣ ту ҳам мега. Баъд мебинимо мега. Ай тоба. Тоҷикӣ карда буфаҳмон ки ман нафаҳмидам. Ман омадам, хуш омадӣ. Ман омадам, хуш омадӣ. Акаи Рустам маро ба кор мегирӣ мега. Абдусамад, ҳолиам радио тирос ҳаста ё не? Русская версия. Ман омадам 4 канал. Хуш омадӣ. Ҷаҳонгир хуш омадӣ. Ман ҳам ҳунари ровигӣ дорам мега. 20 лайк. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Додарҷон хуш омадӣ. Сози хубӣ, саломатиҳо хубай. Раҳмат барои лайкот. Ҳеҷ чиз абадӣ нест. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ. Ҳама каса созен хубин иншоаллоҳ. Худоро шукр соз ғарибачаи ту пирсем. 20 лайк шид. Русская версия. Раҳмат барои лайкот. Хуш омадӣ. О апа радиои тирос ҳаст. Фаҳмом майлаш мега. Созен хубин. Худоро шукр соз. Мусо савол. Салом. Ваалейкум салом. Хуш омадӣ. Салом омадам мега Нури Калбон. Хуш омадӣ Нури Калбон. Ин ҳеҷ чиз абадӣ нест. Ман фикр кардам Калбон бошад. Мусо мада ҳастед мега Ҷаҳонгир. Робия апам хута гирифтӣ мега. Робия хуш омадӣ. Мусо канали чанд подписчик дорад? ҳеҷ чиз абадӣ нест. Мада ҳастед мега. Хуш бошед додар. имрӯз ба фикрам ҳама пои чапш қачихестае тоба. Ҳамин эфир овозе киштам дига имрӯз эфир намекунам. Ай паи кору бори зиндагӣ мешам. Ай ин эфир мада фоида нест.
ман то синфи 11 дар ҳама чорабиниҳои шаҳрию вилоятӣ баррандагӣ мекардам. Фаҳмон. салом алайкум. Ва алайкум ассалом шурик, хуш омадӣ. Нафароне ки обуна мешаванд комент монен, албатта дар хизматам. акай Рустама дастгирӣ кунед, касе нестай обуна шавен дастгирӣ кунед, шуморам дастгирӣ мекунам. беҳтарин Абдусамад. 22 лайк. раҳмат додарҷон барои лайкот. Робия додар худма нагирифтам, кӯдаком гирифтиян ма мега. Не апа соати 20:00 худотон эфир кунед мега. Не ҷонум намекунам. ба худо шавҳарам ҷанг дорам мега тони мешава эфир қатъи ту саргардон ту мега дига зиндагӣ надорӣ мега рост мега. ҳами ки мардак омад дига эфир намекунам. рустам биен мо ҳам хизмат даем мега Нури Калбон. канали фурӯшӣ дорем. хуш омадӣ акаи овора. раҳмат барои лайкотон. созен тинҷен саломатиётон хубай. Салоҳ ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом Салоҳ, хуш омадӣ додарҷон. репи нава хабар гирен мега шурик. канали фурӯшӣ силка овардан. касе канали фурӯшида обуна нест, обуна шавен. Нури Калбон қалбро обуна шавед, албатта дастгирӣ мекунам. Корея влог. Салом. Ва алайкум ассалом. Корея хуш омадӣ хоҳарҷон. ба ман ҳам аҳамият надодосӣ мегӯянд язнаҳо охе. рост мегӣ апаҷон. салом алайкум Корея. Ва алайкум ассалом. ба худо дина ҳушм ба эфирай гӯштомам хушрӯ реза накардам. соз мешавад. шукронаи Аллоҳи меҳрубон. аз шумо пурсем чӣ ҳол дорем додар. Роила хуш омадӣ мега ай. Роила салом ҳамада ана ман омадам апаҷоном. Ва алайкум ассалом Роилаҷон, хуш омадӣ ҷоном. соз мешавад. шукронаи Аллоҳи меҳрубон. пурсем чӣ ҳол дорем додар. Роила хуш омадӣ. Ва алайкум Ҷаҳонгир. Мусо Роҳила мега. Алайкум салом Роҳила. закрепид нигаҳ кунен мега. закрепитам нигаҳ кунен додаро хоҳаро обуна шавен, Ҷаҳонгира дастгирӣ кунен. имрӯз пага зодрӯз дора. ай ман у шумо ҳичи намерава. як чӣ кунен дастгирӣ кунен ҳавай додарам. Роҳила хушрӯча шинос мешем мега. бо сар карди Мусо. гӯшибириён карда хурдед апа ман бакани ҷазза мега. Не ҳавай ҳозир ина картошкаша пӯст карда шиштам. ҳозир мерам шаҳр мерам аввал ягон соат пас. баъд мерам магазино мераму омада баъд мепазим видео карда мепартом мебинӣ. хуш боши апаҷоном тахмина. хуш омадӣ ҷоном. Ҷаҳонгир ман шумо дар шидагӣ кӯ мега Корея. Ваҳ Мусо кӣ мега. Мусо як чӣ бугум туда як намедонам ҳозир мегумад бе як бабникай боварка ҳамин духтара дид тамом ови даҳанаш дарехта. Корея ман 4 каналам ба 4 каналам мегаҳаем ҳастам мега. Ҷаҳонгир кай куни будо мерай. раҳмат биқаб лайка дӯстам. раҳмат барои лайкотон. хуш омаден. хурдан кай бувад монанди видео дидан ҷаззара мега. ҳоли мерем шашликои тахтачахӯрӣ мерем ҳардумон. админка хай чо кунем азиза арӯсам буд ҳозир қатъим гап намезана мега дига қатъим гап назан. ба маҷбур мешам қатъи духтаро гап занам. марам дастгирӣ кунен мардум мега Робия. Робияам дастгирӣ кунен. хоҳармона канали и хоҳармонам пеш барен дӯстони азиз.
ассалому алайкум ба ҳама. Апаҷони тахмина қариб ёфтум шайтона мега. Ба худо ёфти пеши ман биёр ба худо авая. баъди 1 сол тӯй мекунам мега. Мекунем гап нестай. Роҳила ӯро гӯш накун. Дурӯғам мега. шумо кай мерид мега Ҷаҳонгир? Ман Ҷаҳонгирҷони номаълум. Солаш номаълум. Агар ки кӯдакон биёяд тамоман намеравам Миср. Ҳамакаса хубен мега Салоҳ. Салоҳ худора шукр соз. Пулаша партои Ҷаҳонгир обуна шидагима мега. Ай шумо пурсем Салоҳ пешравиҳои каналтон чӣ хелай додарҷон? Номери карта мега. Хуш омадӣ Роилаи ҷун. Ай боло гузар чойи ноҷӯшомада бихӯр шикамдард бошад ҳам мега Нури Калбон. Барои тӯи баранда лозим бошад мо дар хизмат мега акаи Рустами Бакриддин Ҷаҳонгир. Роҳила ҷинача сози хубӣ мега Мусо. Роҳила хоҳари акаш созӣ Мусо ӯ апай хидмай гӯш мекунумш мега. Рустам брат гап нест да тӯйм ҳе мегӯм. Роҳила гапи Мусора нагӣ гӯш накун. Ин Мусо як бекорай. Кира бина ов мешава вай. Нахтак сози хубӣ додар. Роҳила Мусо созум раҳмат барои гули хушрувак. Раҳмат апаҷони Робиа сози фасонаки гап нест коммент нависед мега. Мешад апа. Роҳила салому дуруд. Роҳила пупсикчам чӣ хелай? Ягон ҷои тоқагӣ бурай чахчах кунем. Мусо ба худо бо як ҳамахели гапҳо бизанӣ ба худо мегирим чорунид мекунам. Акам нахтак шукронаи худо созум шумо созен мега Роҳила. Шурик силка оварда касе шурик данест дастгирӣ кунен. Робиа соз меша раҳмат додар. Робиа апам силка мон мега. Ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Ҷаҳонгир и видеоҳома тамошо карда лайк монед манам мекунам мега. Роҳила хушруча игл барои тира камай мега. Ту сухан кун ай осмон ситорат меёрам. Ви меёрида ами ту. Я ҳамин гула ай замин канданда аввал як ғайрат кун. Мусо. Роҳила валайкум салом акаи Рустам шукрнони худо созем шумо созен Корея эфир накардед мега Ҷаҳонгир. Намешава ай тел монда силка. Нахтак алҳамдулилло созум фасонакам Роҳила хоҳаракам. Чо кади нахтак? Чӣ ҳол дорӣ? Корея сози брат мега. Мусо админка рашк накун мега. Тоба астағфирулло бугу Мусо. Илтимос дӯстон гапҳои ҳархела нашавад. Инҷа занакҳои шавҳардор ҳаст. Ростӣ ман кадом эфир дароям гапҳои бемаънӣ шавад мебурам тезда. Дӯстон чаро дастгирӣ намекунед канали маро? Роҳила Мусо дам тагир асабои апамда нарас мега. Пир шидем арӯс наёфтем мега. О ҳамихе пир мерай. Билет мегирӣ ябора. Земляков дроен обуна шавин мега Салоҳ. Касе Салоҳ данест дастгирӣ кунен. Ина акаи Бакриддина дастгирӣ кунен. Гул буромад аз замин. Мусои бабника диду дуромад бар замин. Рост. Ассалому алайкум акаи Рустам созӣ мега нахтак. Админкаро нороҳат накунен. Созед апаҷон. Ваалайкум ассалом. Чӣ хелӣ сози саломатиё хубай Нисоҷон?
салом апаҷон, 24 лайк. Ваалайкум ассалом Нуз. Чӣ хеле сӯзи саломатиё хубай? Камнамои Нузҷон дига эфир карда моро хабарам намегирӣ? Ҳечи не апаҷон тахмина айпаи ҳаму шайтону мега. Барор туда буко биёш. Роҳила имо ё ватсап дорӣ? Мега Мусо. 25 лайк. Раҳмат барои лайкотон духтаро, додаро, ҳаматонда раҳмати калон. Нисо. Роҳила механда. Меҳмон шавен дӯстон, мега Асмои Нуз. Ҳама тарафа 25 лайк. Ассалому алейкум апашка. Ваалейкум ассалом ҳама тарафа. Чӣ хеле сӯзи саломатиёт хубай? Раҳмат барои лайкот. Хушомадӣ. Корея эфир накардид? Мега Ҷаҳонгир. Ду бор гуфт и гапа. қатъи ҳамин кӯдако саргардон апаҷон, нафаҳму. Ноз дина эфир каден дидум, нанавистум ки мега. Силкаотона намонем боло рава. Илтимос бигирен силкаотона ай боло удалит кунену бо ай поё монен. Бародарон ва хоҳарони аҳли ислом, хоҳишмандам, нафароне ки оиладор ҳастанд, ҳар сухан накунед. Як сухан оиларо вайрон кунад, кӯдаки навзодро сарсон кунад. Ман тарафдори ҳамин гапҳои шумо акай Рустам. Рост мегӯен. Бисёр беэмоно бисёр шидиам ба худо да ҳамин эфир. Апай тахминаи гӯшош кашол кунен, яки ягон каса дилаш месӯза, обуна мешава, мега. Майлаш. Ман меравам бо миём. Майли Хайрубияҷон, ҳамада барори кор. Ман корда, мега. Сало, ҳазор раҳмати калон додарҷон барои дастгириёт. Раҳмати калон. Нахтак ман бо миём иншалло. Гап нестай. Охи нахтак ман силкаитра наёфтаистам. Ҳайнаҳаш. Иқабат ба акай Рустама кашол мекунам бо. Ман меравам бо меҳмонҳо акай Рустам, ман бо шумо ҳамфикр. Ман бо миём иншалло. Майли хай биё. Роҳила арӯси ман Мусо ба худо бехуд кардине ки ҳамито. Ай эфири ман туда ягон чия ки миёй арӯсковӣ миёй. Ба худо рӯз биде охи духтарора. Ман тура ҳоле гуфтам ки ай эфир ҳеч кас зан наёфтаю, ошиқ наёфтаю. Ака ту ҳами кам будӣ. Акаи Нахтакҷон, ман братам, мега. Даҷоло бисёр шидиян. Рост мегӯй. Ба худо Мусо гузарондине ки ай дасти тура ҳеч ка эфир намеяка. Агар ҳамун одам дефект надошта боша, ай эфир зан намекова. Куҷода авай номи авай? Ман вообще-то ҳамин Мусо заблокироватай намедонам, разблокировать пользователя нависонда истай мада. Вай чор небуд, ман намедонам вай чӣ хел омада истай эфири ман. Апаҷоным тахмина дина шав эфир апа Иброҳим будай. Ҳамон апа мара чанд бор гуфта буд. Биё ҳами дуромадум салом додум. Як хона сӯхта гуфт даиҷа чӣ кор мекунӣ? Ман блокам. Фаҳмо. Ҳавай ман мози блок кардани будам ки разблокировать буромада истай. Роҳила подписаться кунен, мега нахта Корея ҳози апат бугум бо ягон кас зангир мешава, бо ма гунаҳгор барои ҳамун брат гуфтам, мега. Хитои рои кам, мега. Гап нест ҳамусино рои кун наёяд дига. Аҷоибае тоба. Эфири Нури Калбон рафтам ҳамуҷада мара ҳам хеле кард. Баъд ман гуфтам ки Калбон биги чор никун, набоша мерам. Гуфта омадам. Бо Калбон хафа мешава ки мақсад ту эфиримда наистодӣ.
Корея мекунам мега. Ютуба сайти соз буд. Гирифтем ҷои ошиқӣ кардем. Ҳама эфирам. Ҳо нагӯ минустиҷӣ ба худо. ҷазираи эфиро буромада истае то ба айдина ҳай эфири мара ҳам хеле кардян. Асмои ноз мега Роила чӣ ба меҳмонӣ намиёй мега. Дар пахши мустақим чаро ҳар сухан мекунед? Дӯстон одоби суханкуниро омӯзед. Рост мегӯ акай ки Рустам? ҷои тоқа гибрем як бор чахчах кунем хе кунем тоба кардам. Ку ҳамун мисоя хоҳарша як бача ҳами хеле куна ку чӣ корш мекуна ҳаваи одама? Ҳами ҳам мисо як хоҳари як одама охи наход ҳами хеле бигӯй. Рост и хеле одам ҳаст Нахтакҷон не ки иҷа бо занакои шавҳардор ҳастанд ки марда қатъи гап намезананд. Ай бай ба номи худо бас кунед як кас ғам додана. Минусҷон ба худо манам ба фикрам ҳамин эфиркунира бас мекунам даф шавае. Чо кардан эфиртона мега. Дина эфирма мондаму гуфтам 1-2 соат хоб кунам ҳамин павза мондам рафтам хоб рафтам мехезам да иҷа ҷанга мебиниву 24 дизлайка мебиниву ба худо. Товба кардам. Корея 83 нафар обуна шидам. Корея акай Рустам дам обуна шав ҷонам. Акай Рустам эфирҳои беҳтарин дора. Ту да обуна шидай там обуна шав дастгирӣ кун акамона. Иҷа я ҳамон мусо ҳар хел гап мезанад тамом. Салом алейкум бародаро. Дар канали ма обуна нашавен просто лайк монен мега Шурик. Касе не Шурик данес обуна шавен дастгирӣ кунен. Акай Рустам раҳмати калон. Охи номуси марди куҷо шид ҳамара ғам метем. Мора мапаву хоҳар дорем ку мега. Рост мегӯй охи ки минустиҷӣ ҳавай медона ки ман шу дорам дар эфири Нури Калбо мара гап дода истай ҷигар табухрам и табухрам. Як ҷангш кардаму ба кира гуфтам ки ман мерам гуфтам бо буромадам омадам гуфтам мешинам сарма вайрон карда ҳар гӯҳриқатӣ. Ини апа аз пушти ким кадом як уқча шурбо мега. Абдусамад ҳамиҷадаи? Силка рӯй кунед мега. Ноз ҷон Дина дидам эфиртона дуром нависам гуфтам бо ягон хона сӯхта мега ҳамиҷадам ҳаст ҳами гапа меган ҳам сахтам мераса. Ноз пушти Роҳилара нагири Роҳила намера ина Роҳилаи ман пуштиша мегирам баъд эфирро меоя нотарсида. Ҳо апа да ҳамиҷаем апа мегам. Фаҳмон. Роҳилаҷон рост мегӯен аҳамият натем хелиёрам. Хай чота эфир мазза накард. Хай ман рафтам мега Шурик. Майлаш хай. 27-ум лайк ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Оилавӣ дар Россия. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Раҳмат барои лайкот. Сози хуби фарзандакот созанд. Дина 106 подписчик доштам. И саҳар хезам ки 80 шидай. Охи бисёри баъд ҷамъ накун да як рӯз 10 та зиёд ҷамъ накун. Ҳамашона ютуб баъди абед тоза мекуна. Шаб чӣ хел зур шид эфир мега Абдусамад. Нагӯ. Салом хуб ҳастен? Ва алейкум ассалом. Садриддин хуш омаден додарҷон. Оилавӣ меҳмон шавен мегам. Ташаккур апаҷон. Намеарзад ҷони ман. Шурик эфир ҳам маззай кард ки бо гапи тирабӣ мега. Ва алейкум салом хуш омаден мега минустиҷӣ. Ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Рустами Бакриддин да касе обуна нест обуна шавен дастгирӣ кунен. Силкашона овардям.
ина иҷеда бо минус тиҷӣ ҳастанд, ба чанд каналошон дастгирӣ мекунанд, дастгирӣ кунед. ина оилави тиҷики дар Россия. ин хоҳармонам дастгирӣ кунен каналша. апай тахмина чӣ ба ҷанг шуда эфиртон мега. Якташ номша Нахта карда омадааст Корея. Баъд ман нестам ку аку дида ки ман дур аку ховам. Баъд ҳамин набудани ман истифода бурда 24 дизлайка мондааст, ҷанг кардааст, ба чанд каналош омадада. Ам хеле духтароя ғам додааст. Ваалейкум салом Роҳила. Роҳилаҷон биё эфир якташ як чӣ гуфт ҷошта мешинонум ша мега. Оилавии дастгиритон кардам мега Абдусамад. Оилаи тоҷик ман обуна шидам Зангула қатӣ мега. Ноз ҷон идов эфир кадӣ мерам мега Роҳила. Роҳила чо кадӣ чӣ ҳол дорӣ хоҳарҷон? дугонаам чӣ ҳол дора? Нахта ғам додай мега. Не Нахтак не. Кадом хонасухта номи Нахтака мондай омадай, номи Нахтак қатӣ чӣ кардааст, гап задааст. Майли биёин Роҳилаҷон. Ман шав эфир мекунам, ҳамата интизорам мега. Шав соати чанд мекунӣ? Соатша бугӯ. 6 апаҷони тахмина. Кинда канал дар кора монетизатсия гирёна арзонуш кардам. Касе да ина канал дар кор боша, каналҳои фурӯшида чӣ кунен? Муроҷиат кунен. Ҳамаи чиётонда саволотонда ҷавоб меёвем. Ман омадам бо гапҳои нав занем. Мо занҳои шавҳардор дар таи гап намонем. Нофаҳмоӣ мешавад дар зиндагӣ, мо зиқ мешем. Медурем суҳбати ширин кунем, вақтамон хуш шава мега. Хабар гирен мега минус. ина минус тиҷи закрепит кардем. хабар кӣ мекунам? Ягон каси дигара. Мадина. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту бар ҳама. Ва алайкум ассалом Мадинаҷон. хуш омаден. Созен тинҷен саломатиҳо хубай? Фарзандако созан? Рост гуфтен апай Робия. Марам хабар гирен, влоги нав мондам. Гап нестай мерам олӣ. Ва алайкум салом. хуш омаден мегам. ҳозир мепартом бинен баъд хоб. Гап нестай Мадинаҷон, мерам мебинам. ҳоле напартофтаен? Ҳа ихел гӯед. ин акаи Нахтак беҳтаринан. Ҳар гап намезананд. Ягон фикри безеб қатъиам одамда наменависанд. ҳарчи ҳастаям хел мардакои ҳозиразамонда. Охи Корея касе номи ҳавая сиёҳ кард ки неки ҳеч ка бовар намекунад. Барое ки Нахтак ин кора дар ҳаёташ намекунад. Рафтам чӣ девона мега Робия. Апай тахмина ӯ аҷӯза им саҳар мега хоҳарҷон апай нав ёфтӣ? Гуфтум гӯшт ҳама чира мефаҳма. Ман амиқа хандаш гирифтай кӣ мега. Ваҳ телефонам расо гарм шуда сӯхтост. Ай саҳара эфир Корея влогтона сообщества монда будам. Диден мегам. Воҳ ин ман шав шнидам апай тахмина ки бо ҷигарак табхӯрам мега девонае мега. Як девонаам хеле гуфт ҳозир чорниш кардам бачаҳо. Мара ҳозир нагуфт, дар дига канал гуфту. Иҷа дар дига омада дига духтароя ғам дода истай муссо. Оли як рӯз надида байша. Апаҷон марам бовар накардам аввалда. Мемонам имрӯзаша. Апай Мадина охирон видеома сооб монен 1000 просмотр гира. Видеои нав партофтам.
Апая Мадина як хизмат буд. Деревня видеотона мебинам, шумо як бор намеоен, тарафҳои мо хабар намегирен. Хуб додарҷон. Чӣ додарҷон? Мадина мегам. Мадинаҷон, бабушка чӣ хелай бабушка? Апа ҳамон видеотонда канали мара реклама кунен, обуна шаванд, силкаи каналма закрепит кунен видеотонда. Каналҳои фурӯшии ман обуна шидам, жду мега. Корея. Акай овора ҳамин Корея ба чанд каналотон дастгирӣ кунен акаҷон, ҳамиам каналош пеш рава. 35,000 рублей чанд $100 мешавад мегам. Намедонам. Хуб додарҷон. Бабушка шукронаи Аллоҳ нағз гаштааст. Сос раҳмат апай Мадина. Дӯстони азиз, ҳама касай хуш омаден дӯстон. Ки канал мехара мега Мадина. Апаҷон, шумо барои подписчик ҷамъ кардан чӣ коро мекунен мега. Акаҷон хуш омаден. Робияҷон хабар гирен. Илтимос морам дастгирӣ кунен мега ки Корея. Тахминаи хоҳари қадрдонам, мардуми мо бо ғайбат ва дуруягӣ худ зиндагӣ мекунанд. Рост акаҷони Бакриддин. Корея иншоаллоҳ ки мекунем дастгирӣ. Ман хабар мегирам мега Робия. Корея обуна шавин мешавам, силкаи каналам закрепитай. Корея ина да силкаи минус тиҷи обуна шав 4 каналш қати дастгирӣ мекунам. 4 канал буд, бисёр буд, намедонам 4 ба фикрам. 4 ай ҷаҳонгир буде. Ин апай Мадинара ҳамон я кампюрака пешаш мерава. Нигоҳ мена. Ман дина ҳамон видеоша дидам мега. Акаҷони Рустам чӣ ба хабар намегирен? Саломатиҳо чӣ хел? Минус Зангула қатъи шудам мегам. Оишагул гап нест мама, нест. Намедонам ё куҷодан. Мама эфир сар додагиаю мама некин дасташ бандаю уборка кардааста. Оишагул намедонам дар куҷо боша. Раҳмат Роилаҷон, силка монен Корея. Илтимос силкаотона ай боло удалит кунен, ай поён монен.
фаҳму акаҷон. минус бекортар шавам мемонам. ман мондагии корро мекунам бо миём. Силка монем Корея. Чанд бор каналтон рафтам, ки эфиро буд шидагӣ. Мадинахон саломатию аҳли оила хубанд? Худатон хубед хоҳарҷон? Албатта дастгирӣ мекунам. Апаҷон ин силка уд кунен, ҳамаш гап. Чӣ ба Мадинаҷон? Ҳама мега ку далит кунен боло нарава гуфта? Ҳаштодаҳафт шидам Корея зангула қатӣ. Шукрони Аллоҳ нас шумоҳон чӣ хел? Нас иншолло ки акаҷон. 3000 соат шуд, дастгирӣ кунед 4000 шавад. дар паноҳи худо бошен апай Робия. Ман иншолло ки имшаб мемонам плейлисти шуморо акаи Рустам. Не гап ҳамаш. Ай, ман медонед чанд қасилка дошт ку апаҷон ҳеҷ кор нашид. Ҳамаш гапи холӣ. Камтар дастгирӣ кунед, соатом кам монд. хуб, имшаб ай акара мемонам, пага иншолло ки ай шумора то ватан рафтан ма заявка роӣ кунам. Дӯстон насиб мега. Иншолло. Минус тиҷиз ватан раҳ ки на? Ман рафтам апаҷон, дар паноҳи Аллоҳ бошен ҳама каса. худо нигаҳбонтон бошад. Мадинаҷон хушомаден. Раҳмат барои дастгириётон. хуб апай Мадина. Скоро мерам ватан иншоаллоҳ. Зур. Апай шафоат нестан имрӯз. минус баъд бо миёен уҷа код мия кӣ мегира. хуб охирон видеома монен апай Мадина. ҳеҷ гап не апаҷон, иншолло ки бо дастгирӣ мекунем. Раҳмати калон Мадинаҷон. Не ҳамаш торӣ кунам ба мерам ватан. сахт ёд кам ватана. Фаҳмо. чанд сол шид омадантона минус?
як солу 4 моҳи пурра шид имрӯз. Ӯ қана будай. Ай мо 2 солу 6 моҳ шид. як солу 4 моҳ. охи ман якум бор омадам. Фаҳмо. ман вақти ватан омадам ҳамсолон мактаб мехонданд. фаҳмо. чанд солаен? минус тиҷӣ? нуздаҳ сола. ва ҳоли ёш будае. дар киҷо кор мекунӣ баъд? феврал 18 сола шудам. срочно билет гирифтам, омадам 8 март. фаҳмо. минус ҳозир гард кай калон шидӣ ба мерай ватан. самара мегам. ронанда. коротекс. шофер. фаҳмо. хуб, роила, сози хуби роила. минус охир рост гуфтестам, мегам. ору сахт қаҳрм кад. ай ту роила. хуба, минус шумо созен. соз, раҳмат. ви чӣ ба минус? васи ман карточкамда об рехта бинам.
охи эфири бахаҷонда ранги саҷакиди ку мега қатим роҳила як чӣ мегӯн хафа нашав апа мега минус кай мега қариб як моҳ шид ба фикрам мега минус охи ай бехушон меша ҳарчи меган ина иҷа апам пуштима мегира ба хаб меистам мега роҳила апата язнат бараакам мега охи ӯ рӯз ай бихудуд шид марам метонистам гапи қабеҳ занам неки хидма ба даст гирифтам апаам кал ту пуштӣ мегирӣ мега ҳо беҳрӯз охи дар ёд нест роҳила мега ана отаҷонам омад мега ҳами кал отат мешава роҳила ман чӣ гуфтам минус мега ота нагӯе мега ман фикр мекардам беҳрӯз ё шай ин агани мусафед будайда тамом ба гузашта салавот тахминаҷон ман омадам хуш наомадам хуш омадӣ азиза куҷода будӣ эфири беадмин 140 соат монд мега ман амози сару калла мабушон бурам аделкадр моралун документома тоғри кунам тез фора қатим хушрӯ гап зан роҳила ранги одам апаҷон ҳар кас қадри қимати худша дора мега не апаҷон ман шӯхӣ мекунам ша одами хубе барои ҳамон ота мегӯм ша не фаҳмидум манам шӯхӣ кардаистам ҷонум магазин рафтам фаҳмо бо либоси навхарӣ рафтӣ азиза оиша канӣ азиза тахмин кӣ мана бо ғайбат кард мега кӣ ҳеҷ ка умуман дигар либос намехарам тахмин намедунам тахмин ғариб тв салом ваалейкум ассалом ғариб тв хуш омадӣ додарҷон саломатиҳот чӣ хел айсозай азизаҷон хуш омадӣ апай тахмин хубе
худора шугр соз Ғариб ТВ айта пурсем саломатиёт соза хуш бошед Роила. дар ёдат нест Роила эфири Бахаҷон буд 5 нафар буд одам буд ба 2 каналат омадӣ. Ваҳ Роила ту 2 канал дорӣ? хуш омадӣ Муҳаммад сози хуби братам. Ваҳ Ғариб ТВ ҳамноми бачаи ман будаи ку? соз худат сози хуби дӯстам минус. худо соз бошӣ апа, худо нигаҳбон. лайка мондум апа. ҳазор раҳмати калон Ғариб ТВ худованд турам нигаҳбон боша. дар паноҳи худо бошӣ дурдарҷон. раҳмат. минус ай худо тарс ман я ҳамин нома дорум тамом мега. ӯ номи каналат ба фикрам манижа буд мега. гап нест. раҳмат братам. хай майли биен амин ҷанг накунему эфира кушам аганеву. ҳазор раҳмати калон ки омаден дастгирим карден. маам айпаи кором шавам. ози Абделқадри ҷои кормо рафтанам даку документома чӣ кунам. телефонам заряд бигира. апаҷоина аку нафаҳмидам ай пеши худаш гап задест. агар ба 2 каналат намегуфт бо ман гуфтестам. ман кай гапи сахт гуфта бошам. охи чӣ зур омадаи ман дурӯғ мегӯм Роҳила. хай биен ҷанг накунен спор накунену. да ҳамин ғарибӣ дар кор нестай. хай минусҷон ҳазор раҳмати калон дударҷон омадӣ дастгирӣ кардӣ. Роилаҷон тудам раҳмати калон хоҳарҷон. ман эфира мекушам заряд бигира ки телефонам 1 соат пас ман бояд дар хона биромада равам. зарядам кам мондай. дар амони худованд бошед дӯстони азиз. ҳазор раҳмат.